ман инҷо ҳастам, то дар бораи муваффақият сухан гӯям. Қоидаи аввалини муваффақият ин доштани дидгоҳ аст. Бубинед, агар шумо дар бораи куҷо рафтанатон дидгоҳ ва ҳадафе надошта бошед, шумо сарсон мегардед ва ҳеҷ гоҳ ба ягон ҷо намерасед. Ман соли 1947 дар Австрия пас аз ҷанги дуюми ҷаҳонӣ таваллуд шудаам. ман хеле хушбахт будам, ки ногаҳон ба дидгоҳи худ дучор шудам. вақте ки калон шудам, Австрия ба ман чандон маъқул набуд. ман барои аз он ҷо рафтан бесаброна интизорӣ мекашидам. ман наметавонистам худамро дар нақши кишоварз, коргари корхона ва ё чизе ба ин монанд тасаввур кунам. ҳарчанд волидонам мехостанд, ки ман дар он ҷо бимонам ва зиндагии муқаррарӣ дошта бошам. аммо ин дидгоҳи онҳо буд, на аз ман. дидгоҳи ман комилан дигар буд. ман эҳсос мекардам, ки барои чизи махсус, беназир ва бузург ба дунё омадаам. сипас як рӯз ман ба мактаб рафтам. дар ёд дорам, ки он вақт 11 сола будам ва ба мо филми мустанадеро дар бораи Амрико нишон доданд. дар он филм биноҳои баландошона, пулҳои бузург, шоҳроҳҳои шашқатора ва ҳамаи ин чизҳоро намоиш доданд. ман ба худ гуфтам, бас дар ҳамон ҷо мехоҳам бошам. ман намехоҳам дар ин ҷо, дар байни ин хонаҳои хурди деҳотӣ ва биноҳои кӯчак бошам. ман мехоҳам дар Амрико бошам. як рӯз пас аз дарс, ман аз назди мағозае дар шаҳри Грац мегузаштам. ба дарун даромада атрофро нигоҳ кардам ва маҷаллаеро дидам. ман маҷаллаи бодибилдингро дидам, ки дар муқовааш Рек Парк акс ёфта буд. Рек Парк он вақт 3 карат мистер Юниверс буд ва ман ӯро дар экрани калон дар нақши Геркулес дидам. ман онро хондам ва ба худ гуфтам, воҳ, ин нақшаи ҳаёти ман аст. ин маҳз ҳамон чизест, ки ман мехоҳам иҷро кунам. ман мехоҳам мисли Рек Парк чемпиони бодибилдинг шавам. ман мехоҳам мисли Рек Парк ба синамо ворид шавам. ва ман мехоҳам мисли Рек Парк миллионҳо доллар кор кунам ва сарватманду машҳур шавам. шумо медонед, ки донистани масири ҳаракат чӣ қадар эҳсоси олӣ буд. тасаввур кунед, ки аксарияти одамон намедонанд, ки ба куҷо равонаанд. ман медонистам, ки ба куҷо меравам ва мисли ӯ чемпиони бодибилдинг мешавам. пас танҳо саволи ин корро чӣ тавр бояд анҷом дод боқӣ монд. ман хеле осуда шудам, зеро вақте ки шумо ҳадаф ва дидгоҳ доред, ҳама чиз осон мешавад. одамон ҳамеша аз ман мепурсиданд, вақте маро дар толори варзишӣ дар айёми пампинг Ирон медиданд, чаро шумо 5-6 соат дар як рӯз ин қадар сахт машқ мекунед ва ҳамеша дар чеҳраатон табассум доред. ман ҳамеша ба одамон мегуфтам, зеро ман барои тилло кӯшиш карда истодаам. дар пеши назари ман унвони мистер Юниверс истодааст. аз ин рӯ ҳар як ҳаракате, ки ман иҷро мекунам, маро ба иҷрои он ҳадаф ва ба воқеият табдил додани ин дидгоҳ наздиктар месозад. ҳар як маҷмӯи машқ, ҳар як такрор ва ҳар як вазне, ки мебардорам, як қадам маро ба воқеият наздик мекунад. ман интизор шуда наметавонистам, ки боз як машқи 500 фунтии нишастухез ва боз як машқи 500 фунтии хобида бардоштани вазнро иҷро кунам. ман интизор шуда наметавонистам, ки боз 2000 машқи шикамро анҷом диҳам ва барои машқи навбатӣ бесабр будам. дар синни 20 солагӣ ман ба Лондон рафтам ва ҳамчун ҷавонтарин мистер Юниверс дар таърих ғолиб шудам ва ин танҳо аз он сабаб буд, ки ман ҳадаф доштам. пас бигзор ба шумо бигӯям, тасаввур кардани ҳадаф ва пайи он рафтан ҳаётро ҷолиб месозад. шумо бояд мақсад дошта бошед, новобаста аз он, ки дар ҳаёт ба чӣ кор машғулед. 74% одамон дар Амрико кори худро дӯст намедоранд. ин ҳолат дар Аврупо низ чандон фарқ намекунад. аксарияти одамон он чизеро, ки иҷро мекунанд, дӯст намедоранд, зеро онҳо воқеан ҳадафе надоштанд, ки онро пайгирӣ кунанд. онҳо танҳо беҳадаф сарсон мешаванд ва ногаҳон ҷои кории холиро меёбанд ва ба он машғул мешаванд, зеро кор кардан лозим аст. аммо вақте ки шумо кор мекунед, он ба як бори гарон табдил меёбад. он дигар машғулияти ҷолиб нест. танҳо чоряки одамон воқеан аз кори худ дар ҳаёт лаззат мебаранд. ва ин аҷиб аст. ман худро хеле хушбахт ҳис мекардам, ки медонистам чӣ кор карда истодаам. ин мисли донишҷӯи тиб аст,
ки мехоҳад ва медонад ки мехоҳад духтур шавад. шумо медонед ки ба куҷо равонаед. дар сиёсат низ ҳамин тавр буд. ман дар ёд дорам ки дар сиёсат дидгоҳи хеле равшан доштам ки роҳбари Калифорния хоҳам шуд. ин дуртарин нуқтае буд ки ман расида метавонистам. зеро дар амрико таваллуд нашудаам ва наметавонистам ба мансаби президентӣ номзад шавам. губернатори бузургтарин иёлот ва панҷумин иқтисоди калонтарини ҷаҳон будан барои ман дастоварди ниҳоӣ дар сиёсат буд. ҳарчанд одамон мегуфтанд: чаро аз чизи хурдтар шурӯъ намекунӣ? ту ҳеҷ гоҳ муваффақ намешавӣ. ман барои губернаторӣ номзад шудам ва пас аз 2 моҳ губернатори иёлоти Калифорния шудам. боз ҳам зеро ман дидгоҳи хеле равшан доштам ки бо Калифорния чӣ кор хоҳам кард. ба манфибинон гӯш надиҳед. ин қоидаи рақами 2 аст. ба манфибинон гӯш надиҳед. ҳар коре ки ман анҷом додам, аз даҳони одамон мешунидам: ин ғайриимкон аст. инро кардан намешавад. маҳз ҳаминро ман мешунидам ва албатта ба одамон исбот кардам ки инро кардан мумкин аст. ҳар вақте касе ба ман мегуфт намешавад, ман мешунидам мешавад. вақте мегуфтанд не, ман ҳам мешунидам. вақте мегуфтанд ғайриимкон аст, ман мешунидам имконпазир аст. ман ба гуфтаи Нелсон Мандела боварии қавӣ дорам. ҳама чиз ҳамеша ғайриимкон менамояд то даме ки касе онро иҷро накунад. ман ба худ гуфтам ки ман он касе хоҳам буд ки инро иҷро мекунад ва ба онҳо нишон медиҳад. шояд ин кор қаблан ҳеҷ гоҳ иҷро нашуда бошад. ин барои ман комилан хуб аст. аммо ман онро иҷро мекунам ва ман ба манфибинон гӯш надодам. ҳамааш аз меҳнати сахте ки шумо сарф мекунед вобаста аст. ман ба худ гуфтам: дар бодибилдинг ман 5-6 соат дар як рӯз машқ мекардам. акнун ҳамин корро дар актёрӣ иҷро мекунам. ман ба коллеҷ рафтам то забони англисиро омӯзам. дарсҳои нест кардани лаҳҷа, актёрӣ ва ғайраро тамоми рӯз хондам. ман кор кардам ва кор кардам ва кор кардам. дар муддати кӯтоҳ ман як филм бо номи Геркулес дар Нью-Йорк сохтам ки албатта ноком шуд. аммо ин маро роҳафтода накард. ман то ҳол ҳамон дидгоҳро доштам. сипас ногаҳон ман дар Streets of San Francisco, Stay Hungry, Pumping Iron ва The Villain нақш бозидам. баъд аз он аз ман хоҳиш карданд ки дар филми Конан Барбар нақш офарам. пас аз иҷрои ин филм, коргардон Ҷон Миллиус дар конференсияи матбуотӣ ба хабарнигорон гуфт: агар мо Арнолдро намедоштем, маҷбур мешудем ки якеро бисозем. дар бораи ин фикр кунед. маҳз ҳамон бадане ки онҳо мегуфтанд ҳеҷ гоҳ фурӯхта намешавад, зеро вақташ нодуруст аст. чанд сол пас ман дар филми Конан Барбар баромад кардам ва он дар тобистони соли 82 дар кассаҳои синамо рақами 1 шуд. ва коргардон мегӯяд: агар мо бадани ӯро намедоштем, маҷбур мешудем ки онро бисозем. ногаҳон бадани ман ба як дороӣ табдил ёфт. набор. ҳамин чиз дар филми Терминатор низ такрор шуд. пас аз анҷоми наворбардории Терминатор, Ҷим Камерон ба матбуот гуфт: агар Арнолд он лаҳҷаро намедошт ва мисли машина гап намезад, фикр мекунам филм муваффақ намешуд. пас фикр кунед. бадан ва лаҳҷаеро ки онҳо танқид мекарданд, ба бартарӣ табдил ёфтанд. ман ба он зиёнкорон гӯш надодам. ман умуман ба онҳо аҳамият надодам. воқеият ин аст ки шумо набояд ба манфибинон гӯш диҳед. ин як дарси хеле муҳим барои ҳамаи шумост. вақте касе мегӯяд: не, ин идеяи аблаҳона аст, шумо дар зеҳни худ лозим нест ки онро ба забон оред. танҳо бигӯед: бирав гум шав, ту чӣ медонӣ? What do you know?